Aldarаш шоу. Ку биё. Машин ихтай? Гулбаҳоран гулбаҳор. Гулбаҳор. О, права. Чё дигай ку? Не. Тавро ёштай, а? Гӯш ку. Права соз. Документои машин ҳама 100% гуфтаам гапо. Як савол метавонам. Агар ки хондагӣ бошӣ, мефаҳмӣ. Ана оз ман мефаҳмам ки ту дар вақт чӣ хонди ё не, барои права. Ҳамин вақте ки мотори машин мезана, дар ҳамон ҳолат балони пеши машин мекафа ё ки балони ақиби машин? Пеш. Балони пеши машин? Ту ягон ҷо нахондаӣ. Ту ягон ҷо нахондаӣ. Мара документора. Ана 20 сомона дар дуру ку ту бесабаб мондагӣ нестӣ. Амин намедонӣ, ам 20 сомон монди дар ами дуру. Ма. Ҷавоб. Хондан дар кора хондан. Салом алейкум. Нозир роҳ ибоду Самандар. Валака гуштайсан. Ҳуҷҷатро нишон битен? А? Ҳуҷҷатро пешниҳод кунед? Ҳуҷҷатора? Аҳа. На, ҳуҷҷатор. О, хуш. Эк каманди. Фамилия чия фамилия? Ҷумаев Акмалҷон Мутасинович. Ҷумаев? А. О, права ҳастай. Ҳамаш ҳаст, каманди ягон камбудӣ надора. Ина Аптишка дорӣ? ҳама чӣ дорам. И чизое да чия? А? Ё ҳамин чиза ин аптечка, ин шампаз, чӣ айкун автори. Ҳамаи ҳуҷҷатро дорӣ? О. Беҳтарин. Ба запаска дорам. Правара хонда гирифтагӣ ё ки? А? Правара хонда гирифтагӣ? Хонда метан хондагӣ гирифтем. О. А. Гӯш ку, як савол метавонам. А. ҳамин вақте ки мотори машин бизана, дар ҳамон ҳолат кадом балони машин мекафа? Ақиб ё пеш? Хондагӣ боши агар ҳамин савола мефаҳмӣ ту. Я бор дигар каманди. Гӯш ку. А. Дар ҳолате ки мотори машин мезана, Хоб. дар ҳамон ҳолат кадом балони машин мекафа? Ақиб ё пеш? Вақте ки мотор бизана. Вақте ки мотор бизана, Кадом балон мекафа ё қафо ё пеш? ё қафо ё пеш? Хондагӣ боши мефаҳмӣ. Хондагӣ бош мефаҳмӣ. Аҳо. Каманди. Сен хонда неми гаишиди. Аҳа. Ман 5 сол хондам. 5 сол. Аҳа. Ин мира агар ман бигирам. Иҷозат нест охи. От ямин бе савол тира ҷавоб десан. Аҳа. Агар ман ин мира бигирам ин холи ята да сарат бизанам. Кадом банди патинка туй меша чап ё рост? Aldarаш